ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, бисёриҳо шумо медонед ки дар ҳамаи каналҳо конкурс рафтестед ва подписчикони канали ман бениҳоят бисёр, ҳамаи шуморо раҳмат мегӯм. Аз тарафи обуначиёнам бисёр хостанд ки конкурс намекунем. Ман конкурс намекунем, як додари мо конкурс мекунем ки барои боварӣ бисёр боварш кардагем ва додари мо Билол конкурс гузарондестай. Хеле ки медонед, ман ягон касро хеле бефакт дале реклама намекунам ва ин бародарам мо бовар мекунем ва дар боварии шумо андарояд бениҳоят бозӣ якумша хуб гузаронем. ҳатман видеоро нагзаронда бо сабр тамошо кунед ки чӣ гап меравад ва дар бораи чӣ аст. Лайк монед ва позиция кунед ки то ин ки дигарам бубинанд. Дӯстони азиз, Билол додари мо ҳамаи мо шуморо писанд мекунад ва албатта ки бо дастгирои шумо чӣ хел писанд мекунад. Бисёриҳо шумо медонед ки канали ман 3 сола фаъолият мекунад ва конкурс ростиам накардем ва барои чӣ накардем бисёрида мо бовар намекунем барои реклама кардан. Ва ин додари мо додари хирлияй ва шиносай ҳама тарафа чоло ки ҷавобгӯем. Якум бозиша бо сари баланд гузарондагиай чанд дона билетай ва нархи билет чанд дорад. 120 дона ризай пулияй бародаро. Обши билет 999 дона билетай ва нархи билет 1000 рубл. арзонай бародаро, метонед ки 10таи билет бигирен, 20таи билет бигирен. Призои аввалша мегум 3 та конверти $1000. Дуюм ҷош 3 та конверти $500. 14 конверти $100. 40 конверти $50. 30 конверт €50. 30 конверт дигар 450 сомонӣ дорад. ай 10 билет 1 подаркай бародаро, ай 20 билет 3 подарка. Карта ба номи Муҳаммадҷон Нуралиев бародаро, номерои WhatsApp-ша мемонам, ҳатман муроҷиат кунед ва бозиро тезтарак тамом кунед. Дӯстони азиз, барои кори истифода додам заҳмат накашидамтон, нами пулай мебурад ва чокунзай мебурад, канали ҳам бародарай медишад рост, каналшон мебурад, бачта такмин давлиҷа бо сохта маълумота мебурад.